Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Имрӯз мо солнечный панелро Кӯлоб Московский кӯи намак омадем, часпонда истем. Худохоҳ ина болои кирчада борон хушу бордеса. Освещение 1.5 киловатта, телевизор освещение бемалол истифода бурда метавонад. Марҳамат, каседа дар кор бошад, ку подписчикои ҳамшаҳри Кӯлобу бачаҳо ҳастанд, ку як дастгирӣ кунен назди кӯи намак. Инҷа бо кадом ҷамоат? Меҳнатабод тарафи Гулистон. Кадом чойхона буд? Дуруст ба хулас, шортангу хулас ҳаминҷо омадагиам. Бардони азиз, касе дар ҳаминҷо бошад, як подписка, лайка фаромӯш накунед. Инамо соф саломат ази панела часпондем, рафта мобайл рафта поён ба настройкашам тоғри мекунем, иншоалло свет сар мешавад. Хонада свет нест ҳамчунин. На, бардони азиз, марҳамат, касе дар кор бошад, бемалол заказ кардан гирем. Кӯлоб омадем, Кӯлоб Московский назди кӯи намак. Саломат бошед. Ин ҳамон хонаи навда солнечный часпондем, 1.5 киловатта, аккумулятор калон хати. Худо хайр, иншоалло хизмат мекунад. Ина кам-кам кор кардеса. Ҳаво абра боронай часпондем. Марҳамат, ина қишлоқ, касе дар кор бошад, бемалол баромадан гирем, иншоалло доставка срока ҳамаша аст. Ина 1.5 киловатт ҳаст. Саломат бошед, бародари азиз. Барои шумо як компанияи боркашии Қурбонназарро тавсия мекунем. Аз Москва ва Московский област бошад, агар боратон аз 100 килограмм зиёдтар бошад, худашон рафта мебиёранд. Рақамҳошон дар рӯи экран. Аз номи канали Колхозобод гап задем, ба шумо скидка арзонтар карда метиҳад. Аз бародарlar sizlarga bir грузоперевозкани тавсия qilamiz. Qurbonnazar kompaniyasi Moskva va Moskovskiy oblastida yuklaringiz bo'lsa, 100 kilogrammdan oshiqroq bo'lsa, o'zlari borib olib kelishadi. Ekrandagi raqamlarga murojaat qiling. Kolxozobod TV kanali nomidan gapirsangiz, sizlarga arzon qilib berishadi. Ассалому алайкум, бардони азиз. Имрӯз мо ина Навобод омадагем, Сангтуда як панела часпондем барои телевизор освещение. Борон буд, футболкара киртор алиш кардем, буруко тамошо кунем. Ҳама ҷо таптар. Борон ҳам қақшуру боридеса. Ина бардонумон дар инҷа ҳастанд. Акай Хуршед аз Москва заказ карда буда, ина доставка установкаш қатӣ кардем. Касе ба ҳам хеле ана солнечный панел дар кор бошад барои телевизор освещение барои хона, доставка установка карда метем. Касе ба дар кор бошад, марҳамат, ба ин моло занг зада муроҷиат кунед. Иншоалло бози часпондагиро ба шумо нишон дода мерем. Саломат бошед. Ина навободиҳо ҳастанд, Сангтудагиҳо, марҳамат, насиб карда бошад, барои чида чукурӣ хӯрӣ меем, чукурӣ хӯрдан. Саломат бошед, ака Хуршед, саломат бошед. Ина як навор карда барои шумо, ин навор карда мебуронем, насиб карда бошад. Тамошо кунед, борон боридагӣ, селавои хушро омадест. Ай biz гардем гуфтем, нигоҳ кардем, унҷа чиқир боша, дуромада намонем гуфта истодем ҳамҷа.